дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳисоботи раисони шаҳру навоҳӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. маблағи муштариёни Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк пардохт мешавад. боз таъиноти кадрӣ дар вилояти Суғд. дақиқ шуд, Путин ва Байден моҳи июн дар Женева мулоқот мекунанд. дар Кӯдакистони Русия нахустин робот-мураббӣ ба кор шурӯъ кард. як қатор раисони шаҳру навоҳии кишвар бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон телефонӣ суҳбат карданд ки мавзӯи асосии гуфтугӯяшон рафти бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ, кишту ҳосилғундорӣ ва омодагӣ ба ҷашни истиқлолият буд. бинобар иттилои котиботи президент, раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода доир ба бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Вахш ва Абдурахмони Ҷомеъ ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон телефонӣ гузориш дод. роҳбари давлат супориш доданд ки барои ҳарчи зудтар барқарор кардани иншооти аз офат зарар дида суръати корҳоро тезонанд. зимни суҳбати телефонии президенти мамлакат ҳамчунин ба раиси вилояти Хатлон ҷиҳати ҷамъоварӣ ва захираи кофии хошоки дурушти чорво, ҷамъоварии беталафи ғалладонагиҳо, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили мева, сабзавот ва полезиҳо ба хориҷ ва суръатбахшии кишти такрорӣ супоришҳо доданд, афзудааст манбаъ. сарвари давлат ҳамзамон зимни суҳбати телефонӣ ба раиси ноҳияи панҷи вилояти Хатлон доир ба андешидани чораҳои таъхирнопазири пешгирикунандаи мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон, махсусан малах дар ҳудуди ноҳия, ҷамъоварии хошоки дурушти чорво, таъмини нақшаи кишти такрорӣ, инчунин вусъати корҳои ободонӣ ба ифтихори таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ супоришҳо доданд. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин раисони ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Нуробод, Лахш, Сангвор, Файзобод, Мастчоҳи Кӯҳӣ, Деваштич ва шаҳри Панҷакент доир ба рафти кишти картошка ва иҷроиши нақшаи кишти ин навъи маҳсулот ҳисобот доданд. ба иттилои манбаъ, роҳбари давлат дастур доданд ки роҳбарони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои номбаршуда бо истифода аз ҳамаи имконияту захираҳо вазифаҳои дар наздашон гузоштаро оид ба таъмини нақшаи кишти картошка пурра ва босифат таъмин намоянд. ҳамчунин раисони шаҳру ноҳияҳо дастур гирифтанд ки барои истиқболи арзандаи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободонию созандагиро вусъат бахшанд, афзудааст котиботи президенти мамлакат. бонки миллии Тоҷикистон бо нашри як эълон гуфтааст ки пасандозҳои муштариёни Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк пардохт мешавад. хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ ба диққати пасандоздорони ҷамъияти саҳмии кушодаи Агроинвестбонк ва ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷиксодиротбонк мерасонад ки маблағи пасандози шахсони воқеӣ бо пули миллӣ то 30 000 сомонӣ ва бо асъори хориҷӣ то 21 000 сомонӣ аз ҳисоби хазина пурра ҷуброн карда мешавад, хабар додааст дафтари матбуотии Бонки Миллӣ. ба иттилои манбаъ, пардохти ҷубронпулӣ ба пасандоздорон тавассути Бонк Агент 14 рӯз пас аз санаи қабули қарори суд оид ба барҳамдиҳии ташкилоти қарзӣ пардохт карда мешавад. ин ниҳод гуфтааст ки маблағи боқимондаи пасандозҳои шахсони воқеӣ дар раванди барҳамдиҳӣ аз ҷониби мудири махсус тибқи тартиби муқарраршуда пардохт хоҳад шуд. гуфта мешавад, хазина оиди санаи пардохти ҷубронпулӣ, ҷой, вақт ва Бонк Агенти интихобшуда дар воситаҳои ахбори омма эълони дахлдор интишор менамояд. эълон ҳамзамон дар ташкилоти қарзии барҳамдодашуда ва Бонк Агент инчунин дар сомонаи расмии хазина ҷойгир карда мешавад. ҳамзамон таъкид шудааст ки пас аз эълони санаи пардохти ҷубронпулӣ, мизоҷони Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк ки барои гирифтани ҷубронпулии суғурта пасандоздорон ё намояндаи онҳо метавонанд дар давоми 1 сол дар дилхоҳ вақте ки ба онҳо муносиб аст ба Бонк Агент муроҷиат намоянд. Абдумавлон Абдуллозода пас аз 9 моҳи фаъолият аз мақоми роҳбарии раёсати хадамоти назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилоят барканор шуд. Абдуллозодаро дар ин мақом Таҳмина Усмонова, ки то ин замон идораи беҳдоштии шаҳри Хуҷандро роҳбарӣ мекард, иваз кардааст. Бинобар таъиди манобеи Спутник Тоҷикистон дар ҷаласаи санаи 23 май дар маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд сардори нави ин ниҳод Таҳмина Усмонова муаррифӣ шуд. Абдумавлон Абдуллозода 9 моҳ пеш ба ин мақом таъин шуда буд. Ба иттилои манбаъ, дар ҳоли ҳозир ӯ мин ҳайси муовини сардор
кор мекунад. Давоми 1 сол ин чоримин тағйирот дар идораи беҳдоштии вилоят мебошад. Котиботи Кремл хабар дод ки мулоқоти роҳбари Русия Владимир Путин ва президенти Амрико Ҷо Байден санаи 16 июн дар Швейтсария баргузор мегардад. Тибқи тавофуқи ҳосилшуда Владимир Путин санаи 16 июн бо Ҷо Байден дар Женева гуфтушунид хоҳад кард, омадааст дар изҳороти Кремл. Қайд карда мешавад ки президентҳо рушди муносибатҳои Русияву Амрико, суботи стратегӣ ва масъалаҳои рӯзномаи байналмилалиро баррасӣ мекунанд. Яке аз мавзӯъҳои асосӣ мубориза бо пандемияи коронавирус хоҳад буд. Ин маълумотро маъмурияти Кохи Сафед низ тасдиқ кард. дар Русия яке аз кӯдакистонҳо нахустин робот-мураббиро ба кор қабул кард. Ин муассисаи томактабӣ дар шаҳри Уренгои Нав ҷойгир аст. номи ин мураббӣ Промобот буда ба тарбиятгирандаҳо усули кор бо техникаро ёд медиҳад. гуфта мешавад, маҳз бо кӯмаки ин мураббӣ кӯдакон бо муосиртарин технология шиносоӣ пайдо мекунанд. мураббӣ донишҳои навро ба кӯдакон тариқи бозӣ ва ё муоширати озод меомӯзонад. ширкате ки роботро таҳия кардааст боварӣ дорад ки Промобот ба шогирдони ҷавон дар рушди тафаккури эҷодӣ инчунин малакаҳои тарроҳӣ ва муошират кӯмак хоҳад кард. эҷодкорони мошини интеллектуалӣ мутмаинанд ки кӯдакон метавонанд дар тӯли 2 дақиқа бо Промобот забон ёбанд. Промоботҳо дар ҷаҳони муосир тадриҷан маъруфият пайдо мекунанд. феълан аз хизматрасонии ин мошинҳо дасти кам 40 кишвар истифода мекунанд. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.